Geta Clan, Freddy, Sharif, D01, Makhedem Toqa. Махадам тоқа наметонам дига бошам дари дунё ай хели сухтана чора надорам дига фақат монда ки супорам ҷони бетоқата дина бо касе мурдура бо кардан гуру чуб дар хонае таваллуд шуд кӯдак овард бо хурсандӣ лек ӯ одаме шаваз ман дур надорам ман чора модарҷон қуввати ҷон илтимос бахшен мара барои падарма мерезам хуни сарма ҳам хелима хафа кардам чанд одамма ай рӯи номардӣ ай мери сах бастан ма маҷбур шидам худо ҷон нигоҳам дора бовари дорум ма мерасонам аҷор шак чунки ҳамин аз зинда будам баъд бо ҷона супоридан ҳурмат ба ҳама дӯстон аз ҷониби ман ман яхелва ғамгин мешам ай мушкилои зиндагӣ яхелва хирсан баъзан вақт дилам мондагӣ фикрҳои оянда мара мебарам бартараф барои чӣ мақсади мо нест дар ин дунё як ҳадаф шикоят ай зиндагӣ бисёриё бо ай маҳбуба кайфи сафои дунё дили яхел шабо бурда ин ҳурмати беҳад зиёд кай дора парвои дунё радашнома ақурати бисёр дар ҳаққи мо водоранд фиктона боло накине такаброи ахмақ таги хок ягон рӯз мерем бо фармони ҳақ 5 вақт намози рӯза дар сари мавад қарзай дуои дасти падар модар роҳнамои бахтай реб агар зиндагӣ мабоша бародар бо болотарай болотар бо бародарай бародар бо болотарай бо ай ҳама муҳим барои ма хандаю модар май дар иҷода корит набоша иш интихоби май